Назди Ҳазрати Сулаймон алайҳи салоту вассалом як мард мебия ки мада забони ҳайвонҳоро ёд битие. Сулаймон алайҳи салоту вассалом. Ҳазрати Сулаймон мефармояд ки тоқат карда наметавон. Ин як сир аст. Агар дар як кас бигӯ ки ман забони ҳайвонҳоро медонам, мемирӣ. Ин мардам якравӣ мекунад, мега ман ҳеҷ када намегӯм, мада бугӯ. Намегӯмут, мега. Вақте ки агар дар як нафар ки гуфтӣ, ту мемирӣ, тоқат карда наметавонӣ. Якравӣ мекунад, хай. Ҳазрати Сулаймон ҳам низ алайҳи салоту вассалом мегӯша, меомӯзонаша. Мард вақте ки хонаш меравад, оғилаш медирояд, хар ба сими гов мега ки э гов, ҳами алафта ман да бите бихӯрам, бовар ки ҳами ӯ соҳибам киштаг ма ай кору бора. Худо бигираша. Ин соҳибам аҷаб зулмкунандае ҳастае ки хар мега бовар ки мара соҳибам киш, бити ҳами алафакта ма бихӯрам, ма пага ҳаққи хима дар ту метиҳем, бихӯба. Вақте ки мардак ин ҳодисаро мебина, и гавзани гову хара, дига қаҳқаҳ мезана, механда. Занаш мефаҳма, медавом меба, мега чӣ гапай, чида хандидеси? Мардак ҳичи намега дига. Ин сира агар ки ма гавзани вая медонам, мемира. Мега ҳичи не, амхе як хотироти ҷавонӣ дар ёд омад, хандидем. Як хотироти ҷавонӣ ёд кардему хандидем. Фардо меша. Фардо мебиё ки бо хараш қати гов гав задиста. Хар гов мега ки э гов, мега бовар ки ҳамин рӯз пеши соҳибам қати пеши қассоб рафтем. Соҳибим ба сари қассоб гуфт ки гов камтарак фарбеҳтар шава, мекушем ша. Ина агар този алафа бихӯрӣ, ту топага камтар фарбе мешӣ, мекиша, мехӯранд. Биё, мега, алафта мада бите, алафта нахӯр ки фарбе мешӣ. Гова фирев мекунад. Ин мардак дига қаҳқаҳ мезана, механда, мега нахоҳ як хар гова фирев кунад. Ин чӣ гапи, чӣ рӯза, чӣ рӯзи сиёҳа. Занаш бо мефаҳма, медавом, мега аниқ чӣ гапе ҳаст, ай бало шавид. Аниқ чӣ гапе ҳаст дар инҷа. Мебиё мардака маҷбур мекунад ки мада меги чӣ ба хандидеси, динарам ханди, ирӯзам ханди. Мардак мега ҳеч, як хотироти ҷавониро хай дар ёд овардем, хандидем, ма чӣ кор шуда занак? Не, динам дар ёдат оварди, ирӯзам дар ёдат оварди, сари даргӯ мада бугӯ. Зани якро будааст. Мардаки бечора мега биё хай, бод обод, мирдем, мирдем, сармон дар гӯр, мирдем, мирдем, дига чӣ кор мекунем? Вой ай дасти ҳам хезанако. Мега бира хай, як қаламу як варақ биёр, ман як сирай, мега агар ман мира мегум, мемирам, мада фарқш нест, мега мемири, намемири, мада ҳами сира меги. Ин занак фикр мекунад ки шавҳараш дуюм зан гирифтагӣ. Худо бигираша. Хуб, мардак мебиёд дар рӯи ҳавлии шиштага, як камакак нона мегирад, дар пеши сагиш мепартояд. Хуруз медава, пеши саг мебиё, сага мега эй, мега ҳамин нонта бите мада, ман қатъиян мукёнакон бихӯрам. Саг мега ту девонаи чӣ? Ту мега ман худам гӯш нагидам, мирд ҳастам, ғамам нате, мега мон бихӯрам ҳамин нонам. Ин соҳиб мега я сарсахта, худо бигираша, сараш дар гӯр. Мега девона, хушҳолӣ бикоз, ин аи соҳибмон мега сирша дар заниш, дар занаш мега, мега и соҳибмон ай занаш метарса, ози сирша дар занаш мега, мемира. Ҳазрати Сулаймон алайҳи салом гуфтагиаша ки як сира агар ки бига, мемира. Мега бите ман ҳамин нонта бихӯрам, мега ту як ҳафта гӯшту пӯшта мезани, устуғон пустуғона моя, мега қатъияму 10 мукиё, мега дар қафас маҳкам мекунанд, мега сармон дар гӯр, мега ҳамуҷа чӣ кор мекунем охи? Ту мега хӯрда хом мери як ҳафта. Вақте ки саг мефаҳм, мега бачаи хе боша безеб ку соҳибмон, хона мега бесаркалон безеб меша ку. Мега сари соҳибмон охи дар гӯр, худо бигираша, худо бигира ҳами соҳибмона. Ин ая занак метарса. Я занак ду се бор маҷбуруш карда ки бугу, бугу, бугу. Хуб гуфт, бод обод, сармон дар гӯр меги. Ман 10 мукиён айҳудаш мебурам, 10 мукиён як нул дар замин мезанам, 10 мукиён дар фармон ман. Якташ ки як чӣ мега, кудборонаш мекунам, нулшапакаш мекунам, мега. Ин мардаки воқеаро дидеста, дига табассум мекунам, механдад. ҳамин занаш омада наомада ки тиёқа мегира, сардакш мекуна, худо бигира сара дар гур гуфта. Худованд нигаҳбонтон боша. Як иншоалло як қиссае буд ки бародаро бисёр хоҳиш карда буданд, худованд нигаҳбоншон ва дар ҳаққи банда дуогӯй бошед бародарои азиз гироми қадр. Албатта ки зан ҳам низ дар ислом ҳуқуқ дорад. Албатта ки расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам мефармоянд, агар мард ба занаш бигӯяд ки занак, ҳамсарҷон, برو سنگهای فلان کوه را به این کوه بیار و از سنگهای این کوه را به فلان کوه بر، باید زن اجرا بکنه. زن را جنت رفتن چنان آسان است که تنها با یک دعای باریزاگی شوهرش. وقتی شوهر بگه که من از تو راضی هستم، وقتی که زن اگر از فرمان خدا سرپیچی نکند، انشاءالله که داخل جنت می شود. مردکم نیز زناتان حرمت بکنیم، دوست دارین، محبت بکنین. وقتی در خانه ای که محبت است، الله مهربان او خانواده را 70 بار هر روز به نظر رحمت نظر میکنه. خوشا به حال همون خانواده ای که در بین زن و شوهر و فرزندا و پدر و مادر و اهل و یار و برادرها مهر و محبت است، بندگی خدا هست. خداوند نگهبانتان باشه. عذر زیاد میپرسیم که خیلی ها شاید از خنده دیگر نتانسته باشن ایستاده. خداوند نگهبانتان باشه. دعا بکنین انشالله. کمکک انشالله بخندین، زیاد نه، کمکک زیاد گریه بکنیم، زیاد گریه بکنیم که چقدر روزهای سخت در پیش است. ما حکایه رو برای چی کردیم که برادرای عزیز گرامی قد زیاد خواهش کرده بودند. رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرماید بهترین مردان انا همون مردانی هستند که زنای خودشان لر نمیکنن. شما زناتان نزنید، نصیحت بکنید، فرزندی انسان است، میفهمد. خداوند نگهبانتان باشد.